Ҳама дӯстони гиромӣ, барои шумо як ҳавлӣ ёфтем. Ҳавли 12 сотиқ. Махсус барои ҳамун як ду дордорое ки ҳамроҳ зиндагӣ мекунем мегуфтагиҳо. Ассалому алайкум дӯстони гиромӣ. Умедворам ҳаматон хубу саломат ҳастед. Дӯстони гиромӣ, ҳавли фурӯшии мо яъне 8 микрорайон болои госстандартанда. Сари роҳ дӯстони гиромӣ, ҷош бениҳоят аҷоиб. Хоб, дӯстони гиромӣ, инҷа дута коттедж ба ҳисоби ҳардуш якташ. Диги ҳар якташ ба ҳафтаи хона ҳаст, ғайр аз подвалаш дӯстони гиромӣ. Ин хонаи бенед. Ҳар ду тараф дарвозаш отдельно, ҳар як дарвоза манехел объёмаш, масоҳаташ бениҳоят калонӣ, яъне барҳаво дӯстони гиромӣ. Хоб, дӯстони гиромӣ, ҳозир камтар барои шумо аз даруни хона навор мегирам. Ҳоло бошад. Вай тараф биям, ҷо ҳаст, ябор нишон метиҳам шуморо, марҳамат тамошо кунед. Хоб, дӯстони гиромӣ, чӣ хел ки гуфтам, ду тараф ба хона коттедж кардагӣ, ин тараф полный ремонтош тайёр дар омада зиндагӣ кардошанд худашон. Ин тараф барои як додарашон гирифта мондагӣ хоне, лекин ҳоли омада зиндагӣ кардагине коробка, яъне бе ремонт, бе таъмир. Хоб, дӯстони гиромӣ, ман ин тараф дуюм дарвоза. Хоб, инҷа бошад дӯстони гиромӣ, дуюм дарвозахона. Инам бениҳоят аҷоиб, васеъ, калон, барҳаво дӯстони гиромӣ. ин тараф дӯстони гиромӣ подвалашам будааст. Барои як котелни бо ин ҷо карда подвал карда мондагӣ. Ғайр аз ин дӯстони гиромӣ, ҳамин даромади хона ба ҳамин тараф ба ёмкаст карда мондагӣ барои захираи об. Хоб, дӯстони гиромӣ, биётон аз ҳамин якумаш барои шумо обзор мекунем, марҳамат тамошо кунедтон. Хоб, дӯстони гиромӣ, инҷа даромади хона, яъне як хонаи дигар, инҷа хол дӯстони гиромӣ. Ин тараф дӯстон як кухни аҷоиб мешавад. ҳар як хона бо оинаҳои худаш аст дӯстони гиромӣ. Хоб, ва инҷа боз як дигар хона. Ин тараф лестница барои ба подвал фармодан. Хоб, инҷа боз як дигар хона, инҷа санузелаш дӯстони гиромӣ. Инҷа боз як дигар хона. Ба ҳисоби ки як площадкава, якум этажи ба ҳисоби сета хона ва якта кухня мешавад дӯстон. Хоб, биётон ябор дуюм этажаш биём. Баромада барои шумо ба пуррагӣ фаҳмонда диҳам. Хоб, инҷа дуюм этаж, инҷа ҳам як баромадан замон як хол дӯстони гиромӣ. Ин тарафҳо як дута дигар хона ҳаст. Ин тарафи ҳам боз дута дигар хона ҳаст. Инҷа боз санузел дӯстони гиромӣ. Ин тарафҳо як балконаш ҳам ҳаст дӯстон. Хоб, ҳамин балконаш, ҳамин полный обзори рӯи ҳавле. Хоб, чӣ хел ки гуфтем дӯстони гиромӣ, инҷа як спальня барои як хона аҷоиб компактни, майда як бошад ҳам компактне. Инҷа боз як дигар спальни дуюм. Ҳамаш бе оинаҳои худаш аст дӯстон. Чӣ хел ки дӯстони гиромӣ, полный уже электромонтаж, проводоша ҳамаша гузаронда тайёр карда мондагӣ. Ягона кори мекардаги шумо ҳамту ремонт карда даромадан дар кор халос. Анин ҳаммому ҳоҷатхона дар якҷоягӣ бениҳоят аҷоиб дӯстони гиромӣ. Як бари хона, яъне васеъгиш. Яъне хона васеъгиш чӣ хел бошад, ҳаммому ҳоҷатхонашам ҳамин хел. Анинаш як зал дӯстони гиромӣ. хоҳедон спальня кунедон, хоҳедон ин ихтиёр дар дасти худатон дӯстони гиромӣ. Чӣ хел ки гуфтам, полный электромонтаж, ҳамаша розетка гӯшатиҳоша ҳамаша тайёр карда уже мусофа карда мондагӣ. боятон аз ин ҷо подвалашам барои шумо як нишон метиҳам, марҳамат. ин подвалаш дӯстон, подвалашам тақсимот карда мондагӣ. Инҷа якта, ин дуюмаш, ин тараф бошад сеюмаш. ба ҳисоби сета помещение бо инҷа иҷрока тақсимот карда мондагӣ. чӣ хел ки гуфтам, ихтиёр дар дасти худатон, кадомеша чӣ хел хоҳедон мекунед.